баъди ҷустуҷӯ ва такоппуи зиёд аҳли хонавода ғиёсиддин аюбзода корманди амонатбонк дар деҳаи ревади ноҳияи айниро аз ҷое пайдо карданд ки ҷисми беҷони ӯ дар ҳалқаи дор овезон буд. ин ҳодисаи мудҳиш бегоҳи дирӯз дар утоқи амонатбонк дар деҳаи ревад рух додааст. ҳодисаи даст ба худкушӣ задани ин корманди амонатбонк дар ноҳияи айниро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҳқиқ доранд. як масъули ҷамоати урметан ба шарти зикр накардани номаш баъзе аз ҷузъиёти худкушии ғиёсиддин аюбзодаро бар асоси суҳбат бо волидонаш тавзеҳ дод, мегӯяд Спутник Тоҷикистон. ӯ гуфт ки корманди амонатбанк саҳари рӯзи 4 октябр ба волидонаш гуфт ки имрӯз ба маркази ноҳия меравад, вале бо ҳамин то бегоҳ дигар ба хона барнагашта дар утоқи корияш худро ба дор овихтааст. як бачаи боахлақ буд, муомилааш бо мардум хеле хуб буд. он рӯз аз хона баромада то дери бегоҳ барнагаштаасту телефонаш ҳам ба зангҳо ҷавоб надодааст. ин ҳолат аҳли хонаводаашро дар ҳолати хавотирӣ гузоштааст. ҳама ба ҷустуҷӯй сар мекунанд. вақте дари утоқи кориашро боз мекунанд ки аллакай ҷисмаш дар танобе овезон аст. чаро даст ба ин кор задааст? барои аҳли ҷамоат муаммо аст, иброз намуд манбаъ. бино ба иттилои манобеъ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар пайи таҳқиқи худкушии корманди амонатбанк дар рӯи мизи корӣ навиштаҷоти иборат аз 6-7 саҳифагӣ дарёфт намуданд. пеш аз ба дор кашиданаш онро навиштааст. ба гуфтаи манобеъ, аз амонатбанк дар он навиштаҷот ғиёсиддин дар бораи муомилоти пулӣ аз ҷумла додугирифти беш аз 140 000 сомонӣ бо чанде аз сокинони деҳоти айнӣ гуфтааст. ғиёсиддин аюбзода ҳамагӣ 27 сол дошт ва чанд соли охир мин ҳайси сардори як нуқтаи хидматрасонии амонатбанк дар ревади айнӣ фаъолият мекард. ин нуқтаи бонк асосан барои пардохти пули нафақаи сокинони деҳа ташкил карда шудааст. хонаводаи аюбзода аз нафарони зиёии деҳаи айнӣ маҳсуб шуда, иллати даст ба худкушӣ задани ғиёсиддин то ҳол барои аҳли хонаводааш муаммо аст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи айнӣ ба таҳқиқи ҳодисаи даст ба худовезӣ задани корманди амонатбонк шурӯъ намуданд.